Ассалому алейкум духтарако. Ҳама каса созен хубен бозори корвон дар духтаро чапончаҳои гармакак зимни вариант беруни шаҳр дуруни шаҳр даставка доранд. Рақамҳои савдогара мондам. Метавонед даромада заказ кунед. Расветка зиёда аз 30 намуд ҳаст духтарако. Тигри горошек, тигри калон, тигри майда, гулчой калон, гулой майда духтарако размеро яъне ай 50 пуш тош 58-60 пуша мешавад духтарако. Ина гул калонош тугма қачан духтаро ҳамихе гармакакай ҳозир ростига курткаи остинкала доштум. Ира пуш мегум намеброрум. Иқа гарми хушум мегира. Ина духтарако остинкалтош 80 сомон, остин дарозош боша 100 сомон. Рақамҳои савдогар дар рӯи экрана метавонед даромада заказ кунед. Доставка ҳам доранд. 12 дарвоза духтарако пеши якум қатор дай. Пончики хонаги гарм. Шуна духтаро. Ҳозир ман айкалама нишон метавонам бирен. Айгардам. Ина духтаро. Танаи мадай бовар кунед кашида намефора. Ҳам хе гарми хушрӯай. Хугма доранд. Размеро ай размери ман сар меша. Яъне аз 50 то 60 размер доранд духтарако.